назди ман, дасти ман китоби тавроти муқаддаси яҳудон, инҷили исои муқаддаси насрониён ва қуръони карими мусалмонон. қасам ба ҳамаи динҳои муқаддасе ки дар рӯи замин ҳастанд, ман душмани ягон дин нестам. қасам ба ҳамаи китобҳои муқаддасе ки дар рӯи замин ҳастанд, ман зидди ягон китоби муқаддас нестам. махсус оиди дини ислом. дини ислом китоби қуръон ба худ айбе надорад. ҳар айбе бошад агар дар худи бандагону мусалмонон аст.